Салом алейкум ҳаматонда тамошобинони канали майдони батл вай карад ман наомадам визов битам ё ки ягон батл эълон кунам ё ягон батл иштирок кунам ва ҳамчун як коргари инами канал эълон мекунам рӯзи кори хидмат фаъолияти кори хидмат дар инами канал чӣ кор мекунам аҷада инакда блогерӣ мекунам мегардам ва канали нави КМС официалда фақат репо меравад чизое ки мақсад корбори реперӣ мақатъян ҳамун темо ва иҷа чӣ хеле гуфтам ягон каса визифтӣ наомадам ягон темаи чӣ наомадам фақат даъват ба якум барномае ки ман дар ҳамин канал мегзаронам ва шумо аллакай бисёри номи видео фаҳмидем ман кира даъват кардесам ва ба чӣ барнома ҳозир ҳамаша мегумтон ландмастер чӣ хеле ки шумо дар маълумати дигар хезен нест ландмастер бародар меҳроҷ мехоҳам ки биёй бо дар як барномаи ман иштирок кунӣ албатта ки барнома мукофот қатъия аму ранги барномаи хитай хулоса ва барнома бозии спортивӣ мешавад бозии варзишӣ мешавад боварӣ дорам маъқул мешавад давро шартҳош чӣ хеле мешавад ҳозир бугум бигзарам може неинтерес нишава оянда видеое ки меброя ҳамаша ҳамунҷа гуфтам мегзарем дар видеое ки сиёмка мешава ба шарте ки даъвати моро қабул кунӣ ва ин барнома бигзара бо мегум шартҳои қин нестай варзишиам боша опасност умуман надора ба ҷони ман ба ҷони ту ва ба ҷони дигар нафаре ки оянда дар ин барнома мехоҳанд иштирок кунанд ва нафаре ки паста яъни тарафдори ин хеле барномаҳои сабқатӣ меган чӣ меган ҳам хеле барномаи подписатсияро давом метем ва батлои гизалам ҳаст дар ин канал не ки батлора ман пеш намебарам чӣ гуфтанд ин бародаро як масъалаи дигарам мехоҳам ба диққати ҳаматон бирасонам баъди ӯе ки мақсад даъват айленд ба амал овардем иҷа масъала як блогери тоҷик ки дар Россия айни ҳол ба корои ҳамун проблема дар гирифтор ая даводаваш қатъи мақомотои дахлдори ҳамун Россия айҷияти сабаби пранки кардагиша ва як чиза фақат як чиз айбай ки барои 300 000 як бародари тоҷик суд шава ва ҳамин чиза ман намегум як кас буброра акисаш 300 000 бита 5 рубли 10 рубли 20 рубли ман боварӣ дорам ки мардуми тоҷик хеле 300 000 зиёд ҷамъ мекунад кам шане не ки ҳамун бародара ман аллакай гуфтам ку ман кори блогерима пеш мебарам ҳамчун як блогере ки якум видео ма кардастам точто як дастгирӣ кунен хуб меша беҳтарин меша нисбати як бародари тоҷике ки ҳамхели проблемада гирифтор ая ва одамие бародаро ҳамаи мо проблема мусибат даву санҷишҳову имтиҳонои зиндагида рӯбарӯ мешем худованд ҳамаи моро ҳамеша солиму ҳамхели проблемаҳо дур нигаҳ бидора ва ба тамоми блогерҳо гуфтанем ки пешай любой видеое мекунед ҳама ҷиҳата фикр кунед ки ҳамхели проблемаҳо ба сари шумо наёяд зинда ва саломат бошед ҳама каса картаи бародар инамҷа номерош ҳастай бидроен бародаро саҳм ихтона барои озодии як тоҷики беруни ватан бирасонед